ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Барномаи иттилоотӣ вақт аст. ин дам манзури шумо аз телевизиони Душанбе. Дар студия бо хабару гузоришҳои ин соат Сарвинози Нур. Амри президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон. Дар соли 2026 озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман баргузор карда шавад. Низомнома, ҳайати комиссия ва ҷоизаҳои озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман тасдиқ карда шаванд. вазоратҳои фарҳанг, маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон, кумитаҳои телевизион ва радио оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ, кор бо ҷавонон ва варзиш, кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои дар сатҳи баланд доир гардидани озмуни мазкур чораҳои зарурӣ андешанд. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғд ва Хатлон, шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳо иҷрои талаботи амри мазкурро таъмин ва ҷиҳати ҷалби бештари дӯстдорони санъат ва ҳунар чораҷӯӣ карда, ғолибони давраҳои якуму дуюми озмун ва омӯзгорони онҳоро аз ҷиҳати моддӣ ва маънавӣ ҳавасманд гардонанд. вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби маблағҳои фонди захиравии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, ки барои соли 2026 пешбинӣ гардиданд, ба дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати баргузории озмуни мазкур 8 миллиону 260 ҳазор сомонӣ ба таври нақд ҷудо намояд. дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон истифодаи мақсадноки маблағи ҷудошударо таъмин карда ба вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳисоботи хароҷоти анҷомдодаро пешниҳод намояд. назорати иҷрои амри мазкур ба зиммаи муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон гузошта шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон 1 январи соли 2026. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. дар соли 2026 озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат баргузор карда шавад. низомнома, ҳайати комиссия ва ҷоизаи озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат тасдиқ карда шаванд. вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон, академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, вазоратҳои фарҳанг, саноат ва технологияҳои нав, рушди иқтисод ва савдо, кишоварзӣ, кумитаҳои телевизион ва радио, кор бо ҷавонон ва варзиш, кор бо занон ва оила, оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ, агентии инноватсия ва технологияҳои рақамӣ, маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, саридораи геологияи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои дар сатҳи баланд доир гардидани озмуни мазкур чораҳои зарурӣ андешанд. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Хатлону Суғд, шаҳри Душанбе, шаҳру ноҳияҳо, роҳбарони муассисаҳои илмию таҳқиқотӣ ва муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ иҷрои талаботи амри мазкурро таъмин намуда, барои ҷалби бештари хонандагону донишҷӯён, аспирантону докторантон ва қишрҳои дигари ҷомеа, ки ба омӯзиши фанҳои риёзӣ, дақиқ ва табиӣ, инчунин ихтироокориву навоварӣ шавқу рағбат доранд, чораҷӯӣ карда, ғолибонро бо ҷоиза ва омӯзгорони онҳоро аз ҷиҳати моддӣ ва маънавӣ ҳавасманд гардонанд. вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби маблағҳои фонди захиравии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, ки барои соли 2026 пешбинӣ гардиданд, ба дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати баргузории озмуни мазкур 9 миллиону 870 ҳазор сомонӣ ба таври нақд ҷудо намояд. дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон истифодаи мақсадноки маблағи ҷудошударо таъмин карда, оид ба хароҷоти анҷомдода ба вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳисобот пешниҳод намояд. назорати иҷрои амри мазкур ба зиммаи муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон гузошта шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон 1 январи соли 2026. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. дар соли 2026 озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст баргузор карда шавад. низомнома, ҳайати комиссия, ҷоиза ва рӯйхати адабиёти тавсияшавандаи озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст тасдиқ карда шаванд. вазоратҳои маориф ва илм, фарҳанг, академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, иттифоқи нависандагони Тоҷикистон, кумитаҳои оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ, кумитаи телевизион ва радио, кор бо ҷавонон ва варзиш, кор бо занон ва оила, муассисаи давлатӣ, китобхонаи миллӣ, дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати дар сатҳи баланд доир гардидани озмуни мазкур чораҳои зарурӣ андешанд.
мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Хатлону Суғд, шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳо иҷрои талаботи амри мазкурро таъмин намуда, ғолибони озмун ва омӯзгорон, падару модаронеро ки шогирдону фарзандонашон дар даври ҷумҳуриявии озмун барандаи ҷоизаҳо шуданд, аз ҷиҳати моддӣ ва маънавӣ ҳавасманд гардонанд. вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби маблағҳои фонди захиравии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ки барои соли 2026 пешбинӣ гардиданд, ба дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати баргузор гаштани озмуни мазкур 8 миллиону 290 ҳазор сомонӣ ба таври нақд ҷудо намояд. дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон истифодаи мақсадноки маблағи ҷудошударо таъмин карда, оид ба хароҷоти анҷом дода ба вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳисобот пешниҳод намояд. назорати иҷрои амри мазкур ба зиммаи муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон гузошта шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон 1 январи соли 2026. дар ҷаҳони имрӯз ки рушди босуръату бесобиқаи илму дониш, техникаву технология, зеҳни сунъӣ ва тарғиби фарҳангу адабиёт хусусияти барҷастаи он мебошад, донишомӯзӣ, рушди малака ва ҳифзи арзишҳои миллӣ аҳамияти аввалиндараҷа ва ҳаётӣ пайдо кардааст. асри ҷорӣ асри илму дониш, кашфиёту ихтироот, техникаву технологияҳои навтарин, замони пешрафту тараққиёти миллату халқҳои босаводу донишманд ва навовару ихтирокор мебошад. бо шарофати истиқлолу озодӣ, сулҳу суботи комил ва ваҳдати миллӣ дар Тоҷикистони азизи мо барои илму донишомӯзии насли наврасу ҷавон ва рушди ҳамаҷонибаи фарҳангу санъати миллӣ тамоми шароиту имкониятҳои зарурӣ муҳайё карда шудааст. фарҳангу санъат василаи асосии муаррифии ҳамаҷонибаи симои барҷастаи миллат ва заминаи воқеии тарбияи зебоипарастии ҷомеа маҳсуб меёбад. миллати мо дар ҷаҳон ҳамчун миллати фарҳангӣ шинохта шуда, таи солҳои соҳибистиқлолӣ барои ҳифзу гиромидошти арзишҳои фарҳангӣ тадбирҳои зиёде амалӣ гардиданд. озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман низ идомаи ҳамин тадбирандешиҳо мебошад. ин озмун соли ҳаштум аст ки зери сарпарастии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади дарёфти истеъдодҳои нав дар соҳаҳои санъати мусиқӣ, сарояндагӣ, санъати тасвирӣ ва дизайн, интихоби намунаҳои беҳтарини оҳангу суруд ва асарҳои рассомии инъикоскунандаи фарҳанги гузашта ва имрӯзаи миллати тоҷик баргузор карда мешавад. дар соли 2026 маблағи умумии ҷоизаҳо ва баргузории ин озмун 8 миллиону 260 ҳазор сомониро ташкил медиҳад. ин нисбат ба соли 2025 ки барои баргузории озмуни мазкур 7 миллиону 680 ҳазор сомонӣ ҷудо шуда буд, 580 ҳазор сомонӣ зиёд мебошад. ҳамин тариқ ғолибони шоҳҷоиза 100 ҳазор сомонӣ, ғолибони ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм мутаносибан 70 ҳазор, 50 ҳазор ва 30 ҳазор сомонӣ мукофот донида мешаванд. ба ду қисм ҷудо намудани жанри академии номинатсияи навозандагӣ тағйироти дигар дар озмун мебошад ки довталабон метавонанд ҳунару истеъдоди худро дар навозиши созҳои миллӣ ва созҳои аврупоӣ нишон диҳанд. вобаста ба тағйироти зикргардида дар соли 2026 шумораи ғолибон 143 касро ташкил хоҳад дод. бо мақсади суръат бахшидан ба низоми самарабахши дастгирӣ ва рушди илмҳои риёзӣ, дақиқ ва табиӣ, тақвият додани таъсири донишҳои илмӣ ба рушди соҳаҳои ҳаёти кишвар, баландбардоштани самаранокии донишҳои илмӣ ва татбиқи технологияҳои инноватсионӣ, рақамикунонӣ ва истифодаи самараноки зеҳни сунъӣ, ҳамгироии нерӯҳои илмӣ ва технологӣ ба самтҳои афзалиятдоштаи рушди иҷтимоӣ ва иқтисодии кишвар таҳти сарпарастии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тӯли 6 сол аст ки озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат баргузор карда мешавад. соли 2026 низ озмуни мазкур дар доираи татбиқи ҳадафҳои 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф бо мақсади таҳкими тафаккури техникӣ, тарғиби ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасии боз ҳам бештар пайдо кардан ба техникаву технологияҳои муосир, тавсеаи ихтирокорӣ ва навоварӣ, рушди рақамикунонӣ ва истифодаи дурусти зеҳни сунъӣ, пайванди илм бо истеҳсолот, ҷалби хонандагону донишҷӯён ва дигар қишрҳои ҷомеа ба омӯзиши ҳамаҷонибаи илмҳои риёзӣ, дақиқ ва табиӣ, инчунин дарёфт ва муаррифии истеъдодҳои нав дар ин самтҳо баргузор мегардад.
ҷиҳати боз ҳам такмил ва таҳким бахшидани раванди баргузории озмун ва ҳавасмандсозӣ бештари иштирокчиён соли 2026 ба низомномаи озмун тағйирот ворид гардида, хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва ибтидоии касбӣ аз ду гурӯҳ ба се гурӯҳи синнусолӣ ҷудо карда шуданд. ҳамин тавр соли ҷорӣ озмун дар байни хонандагони синфҳои ибтидоии муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ синфҳои 1-4, хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ синфҳои 5-8 ва хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ синфҳои 9-11 ва ибтидоии касбӣ баргузор мегардад. бо дар назардошти тағйироти ворид гардида, маблағи умумӣ барои баргузорӣ ва қадршиносии ғолибони озмун 8 миллиону 290 ҳазор сомониро ташкил мекунад. ин нисбат ба соли 2025 ки барои баргузории озмуни мазкур 6 миллиону 670 ҳазор сомонӣ ҷудо гардида буд, 1 миллиону 620 ҳазор сомонӣ зиёд мебошад. ҳамин тавр барои баргузории озмунҳои мазкур дар соли 2026 дар маҷмӯъ 26 миллиону 420 ҳазор сомонӣ аз ҳисоби маблағҳои фонди захиравии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷудо карда мешавад. баргузории озмунҳои мазкур ҳамчун идомаи сиёсати маорифпарварона ва фарҳангсолории пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳбаландӣ ва талошу кӯшиши бештари ҷомеаро дар роҳи илмомӯзӣ, аз бар кардани осори мондагори фарзандони фарзонаи миллат ва рушди фарҳангу санъати миллию ҷаҳонӣ ба вуҷуд меорад ва ҳазорон кас аз наврасону ҷавонон ба илму дониш ва истеъдоди худ ғолиб гардида, насли шоистаи ватан будани худро нишон медиҳанд. бо ворид гардидани тағйирот ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи уҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ дар пойгоҳи Маркази такмили ихтисос ва бозомӯзии афсарони донишкадаи ҳарбии Вазорати Мудофиа курси семоҳаи дастурӣ методӣ бо сарбозони маълумоти олӣ дошта, ки хоҳиши дар оянда хизмат намудан дар Вазорати Мудофиа ва дигар сохторҳои низомии кишварро доранд, ташкил шудааст. бо ташкили як чорабинии пуршукӯҳи низомӣ дар пойгоҳи ин муассисаи олии низомии кишвар, гурӯҳи хатмкунандагон бо гирифтани рутбаи аввалини афсариву прапорщикӣ фаъолиятро дар сафи қувваҳои мусаллаҳ ва сохторҳои қудратии кишвар оғоз намуданд. баъд аз анҷоми курси семоҳаи дастурии методӣ дар маркази такмили ихтисос ва бозомӯзии афсарони донишкадаи ҳарбии Вазорати Мудофиа, гурӯҳи нави афсарону прапорщикони ҷавон ба ҳайати қувваҳои мусаллаҳи мамлакат шомил гардиданд. ба ин муносибат дар пойгоҳи донишкадаи ҳарбии Вазорати Мудофиа бо иштироки роҳбарияти вазорат, ҳайати шахсии донишкадаи ҳарбӣ ва падару модарони хатмкунандагон ҷамъомади бошукӯҳи тантанавӣ доир гардид. дар қисмати асосии ҷамъомад афсарону прапорщикони ҷавон ба маркази майдони сафороӣ баромада шаҳодатномаҳои хатм ва роҳхат барои фаъолият дар сафи ҷузъу томи Вазорати Мудофиаи мамлакат, навъҳои қушуни артиши миллӣ ва дигар сохторҳои ҳарбии кишварро қабул намуданд. бояд тазаккур дод ки бо ворид гардидани тағйирот ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи уҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ дар пойгоҳи Маркази такмилии ихтисос ва бозомӯзии афсарони донишкадаи ҳарбии Вазорати Мудофиа курси семоҳаи дастурии методӣ бо сарбозони маълумоти олӣ дошта, ки хоҳиши дар оянда хизмат намудан дар Вазорати Мудофиа ва дигар сохторҳои низомии кишварро доранд, ташкил шудааст. зимни таҳсил ва бозомӯзии курси кӯтоҳмуддат гурӯҳи афсарону прапорщикони ҷавон дар рӯҳияи ҳарбӣ сиёсӣ, ҳисси баланди миллӣ, ватандӯстӣ, садоқат ба халқу ватан, ҳифзи арзишҳои олии давлатӣ ва манфиатҳои миллӣ таълиму тарбия ёфта, баҳри иҷрои вазифаҳои хизмати афсариву прапорщикӣ ба сафи артиши миллӣ ва дигар сохторҳои қудратӣ гусел карда шуданд. ман имрӯз якумин хатмкунандаи курси такмил ихтисос дар донишкадаи ҳарбии Вазорати Мудофиа мебошам ва ба халқу ватани худ содиқона хизмат хоҳам кард. нерӯ ва ҳаёти худро дариқ надошта, ватанро мардонавор ва моҳирона муҳофизат хоҳам кард. ин рӯзи мардонагӣ ба ҳамаи мо муборак бошад. вазири мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон генерал полковник Собирзода Эмомалӣ зимни баромади хеш дар назди ҳайати шахсӣ ва меҳмонон аз дастгириву таваҷҷӯҳи доимӣ сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба хизматчиёни ҳарбӣ таъкид карда, ин иқдоми наҷибро боз як қадами устувор дар татбиқи сиёсати давлатии ҷавонон, дастгирии ҳамешагӣ ва таъмин гардидани онҳо бо ҷойҳои нави корӣ арзёбӣ намуд.
ҳамин тавр ба онҳо дар роҳи хизмат ба халқу ватан ва масъулияти пуршарафи фарзандӣ дар назди модарватан барору комёбиҳо таманно карда шуд. падару модарон шомил гардидани фарзандонашон ҳамчун афсар ба сафи қувваҳои мусаллаҳро мояи ифтихору сарфарозии ҳамешагии хеш дониста ба ин муносибат онҳоро табрику муборакбод намуданд. фарзанди мо ин курси кӯтоҳмуддатро бо муваффақият хатм намуд ва дар оянда барои ҳар як фарде ки имрӯз соҳиби рутбаи аввалини афсарӣ гардиданд, пеш аз ҳама барои хизмат ба ватан, ба миллат ва саҳмгузорӣ дар ободии ҳамин кишвари азизамон ба ҳамин ин ҷавонони нерӯманди ватан бурдборӣ ва садоқат барои ватан орзумандам. бигзор дар оянда ҳамеша барои ватани азизи худ дар вазифаҳои гуногуне ки ватан дар он пешниҳод мекунад, хизмати модар ватанро содиқона адо намуда мо барои ин ҷавонмардон ифтихор намоем. хатмкунандагон дар навбати баромади худ иброз доштанд ки вазифаҳои афсариву прапорщикии худро дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат бо масъулияти баланд иҷро намуда ба ватан содиқ мемонанд. ҷамъомади тантанавӣ бо гузашти низомии ҳайати шахси донишкадаи ҳарбии вазорати мудофиаи мамлакат дар назди минбар ва иштирокчиёни чорабинӣ бо шукргузорӣ аз фазои ободу осоиштаи тоҷикистони азиз ба поён расид. 16 декабри соли 2025 президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паём ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ супориш доданд ки маркази тамаддуни ориёӣ ва маркази байналмилалии Наврӯз дар шаҳри Душанбе ифтитоҳ карда шаванд. ин марказҳо аз ҷиҳати илмӣ, фарҳангӣ, сиёсӣ ва тамаддунӣ иқдоми бисёр муҳим ва стратегӣ ба ҳисоб мераванд. ин ташаббус на танҳо идомаи сиёсати фарҳангпарваронаи давлат аст, балки ҷавоб ба ниёзҳои муосири ҷомеа дар заминаи ҳифз ва бозшиносии ҳуввияти таърихӣ, худшиносии миллӣ ва ҷойгоҳи Тоҷикистон дар низоми тамаддуни ҷаҳонӣ мебошад. дар донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон бахшида ба 700-солагии мутафаккири бузурги форсу тоҷик Хоҷа Шамсуддини Муҳаммад Ҳофизи Шерозӣ ҳамоиши илми амалии байналмилалӣ доир шуд. ин чорабинӣ як қатор олимону коршиносони соҳаро дар ин боргоҳи илму маърифат ба ҳам овард. тафсилоти бештар дар гузориши омода намудаи ҳамкоронамон. паёми ҷовидонаи ҳофиз зери ин унвон дар доираи таҷлил аз 700-солагии мутафаккири бузурги форсутоҷик Ҳоҷа Шамсуддини Муҳаммад Ҳофизи Шерозӣ дар донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон чорабинии илмии амалии байналмилалӣ баргузор гардид. дар ҳамоиш ҳозирин бобати ашъори ин мутафаккири форсутоҷик изҳори андеша намуданд. боиси ифтихор ва сарбаландист ки дар замони соҳибистиқлолии Тоҷикистони биҳиштосоямон ташаббусҳои бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ному осори бузургон эҳё гардид. ашъори оламгири онҳо дар гӯши ҷаҳониён садо дод. таҷлили бузургдошти Ҷалолиддини Балхӣ, Абдураҳмони Ҷомӣ, Шайх Камоли Хуҷандӣ ва дигарон далели ин гуфтаҳост. дар радифи ин хушбахтона бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва анҷумани Рӯдакӣ аз 11 то 14 июли соли 2025 дар қароргоҳи Созмони Милали Муттаҳид оид ба масоили маориф, илм ва фарҳанг ЮНЕСКО дар шаҳри Париж конфронси байналмилалии илмӣ ва барномаҳои фарҳангӣ бахшида ба бузургдошти 700-солагии Ҳофизи Шерозӣ таҳти унвони 700 сол бо Ҳофиз баргузор гардид, ки ҳадаф аз баргузории конфронси мазкур омӯзиши амиқи осори нотакрори Ҳофизи Шерозӣ ва эътирофи арзиши воқеии ӯ дар тамаддуни башарӣ мебошад. боиси ифтихор аст ки дар ин анҷумани байналмилалии ЮНЕСКО адабиётшиносони варзидаи тоҷик иштирок ва суханронӣ намуданд, ки ин далели эътирофу бузургдошт ва маъруфияти бузургони гузаштаю имрӯзаи тоҷик дар миқёси олам аст. Ҳофизи Шерозӣ воқеан шоири ҷаҳонии мост, ки ҳанӯз аз замони зиндагии ӯ шеъраш оламгир буд. ҳофизи бузургвор аз зумраи шахсиятҳоест, ки
ҳуввияти миллӣ ва асолати забони форсӣ тоҷикиро устувор нигоҳ доштааст. ашъори ҳофиз саршор аз тараннуми ишқу зебоӣ, инсондӯстӣ, ғанимат донистани ҳар як лаҳзаи гузаро, шинохт ва маърифати ботинии инсон, ҷиллои хоси тасаввуфу ирфон ва озодандешӣ аст. тӯли 700 сол аст ки сухани нобу дилкаши ин фарзанди фарзонаи миллати тоҷик ҳамаро шефтаи худ гардонидааст. ӯ бузургтарин ғазалсароест ки бузургтарин ҳамидаи хислатҳои инсониро ташвиқ намуда, дуруғу риё ва макру тазвирро саркӯб намудааст. девони ҳофиз ҳофизаи таърихи миллати мост. дастаҳои соро компания ва сипар бозии сеюми худро дар силсилаи ниҳоии суперлигаи тоҷикистон 2025 оид ба футзал баргузор намуданд. дидори дастаҳо дар кохи олимп ҷараён гирифта бо ҳисоби 1-0 ба фоидаи тими соро компания анҷом ёфт. ба ҳамин тартиб қаҳрамони феълии тоҷикистон соро компания пирӯзии дуюми худро дар силсилаи ниҳоии мусобиқот ба даст овард. айни замон ҳисоби умумии силсила 2-1 ба нафъи тими соро компания мебошад. дар сурати пирӯзӣ дар бозии чаҳорум дастаи соро компания унвони қаҳрамонии кишварро соҳиб хоҳад шуд. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо нашри навбатии барномаи иттилоотии вақт ба анҷом мерасад. барномаҳои дигари телевизиони душанбе идома доранд. хайр, пирӯзу саодатманд бимонед.